имрӯз дар конфронстолори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик маҷлиси тантанавӣ баргузор шуд. зимни ҷамъомад намояндагони васоити ахбори оммаи маҳалливу ҷумҳуриявӣ иштирок карданд. роҳбарияти шаҳри Турсунзода хабарнигоронро бо рӯзи иди касбияшон табрик намуда изҳор дошт, ки нақши воситаҳои ахбори омма дар ҳаёти ҷомеаи муосир хеле бузург аст. дар ҳақиқат воситаҳои ахбори омма аз ҷумла матбуот ба ташаккули афкори ҷомеа таъсири муқтадир ва муассир мерасонанд. онҳо хусусан дар замони таҳаввулот ва тағйирёбии рушди ҷомеа, табаддулоти идеология ва ташаккули диди нави иҷтимоӣ аҳамияти хоса пайдо мекунанд. ҳама гуна ҷомеаи демократӣ ба воситаҳои ахбори омма ва фаъолияти пурсамари онҳо ниёз доранд. дар оянда барои боз ҳам беҳтар намудани баъзеи моддию техникии ин муассиса мо нақшҳои худро дорем ва барои мо дар назди худамон вазифа гузоштида ҳастем, ки дар оянда телевизиони регар, теле регар, ки новобаста аз он телевизион хусусӣ аст, лекин шабу рӯз бо мақомот, бо мардуми шаҳр ҳамкорӣ мекунад ва мо дар оянда ният дорем, ки бо роҳбарияти телевизион аллакай рафта истодааст ва дар оянда ба мубораи Спутник баровардани теле регар ин нақшаҳо телевизиони амонӣ бошад, амалӣ мешавад ва дар охири оянда аз иҷроишаш мо боро дорем, ки ба шумо маълумот пешниҳод мекунем. таҷрибаи Тоҷикистони соҳибистиқлол нишон медиҳад, ки рӯзномаву маҷаллаҳо ва садою симо ҳамчун яке аз воситаҳои асосии таъсиррасонӣ ба афкори ҷомеа метавонанд ба ҳалли мушкилоти мавҷуда фаъолона мусоидат намоянд, зеро ҷомеа ба ахбор, ба инъикоси саривақтӣ ва воқеъбинонаи рӯйдодҳои ҳамарӯза ниёз дорад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар ҷаласаю машварат доир ба фаъолияти матбуот ва воситаҳои дигари ахбори омма таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, вазифаҳои онҳоро вобаста ба талаботи айём таъкид мекунанд. сарвари давлат аз ҷумла дар яке аз мулоқотҳои худ бо аҳли зиёи кишвар таъкид намуда буданд, ки воситаҳои ахбори омма авзои ҳар як ҷомеаро ифода карда, ба доираи васеъи мардум имкон медиҳад, ки ҷараёнҳои тунду тези ҳаёти башарро дарк намоянд ва дар маҷмӯъ манфиатҳои миллии хешро дар раванди талошҳои геополитикӣ эҳсос ва ҳимоя намоянд. бояд гуфт, ки дар шаҳри Турсунзода низ ҷиҳати пур кардани фазои иттилоотӣ якчанд рӯзномаву маҷаллаҳо аз ҷумла ҳафтаномаи расмии раиси шаҳри Турсунзода Диёри Турсунзода, газетаи Ҳидоят, Тиби Буалӣ, Алюмини Тоҷикистон, радиои Садои Осиё ва ширкати телевизион ва радиои Регар фаъолияти босамар доранд.